мулоқоти мазкур тибқи нақша чорабиниҳои агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд баргузор карда шуд, ки ҳадаф баланд бардоштани сатҳи саводнокии кормандони ин бахши тандурустӣ доир ба пешгирии амалҳои коррупсионӣ ва оқибатҳои даст задан ба он ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии онҳо буд. мулоқоти мазкур дар толори шабакаҳои кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳия Бобоҷон Ғафуров бо иштироки намояндагони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд доир гардида, дар рафти он масъулин ҳамчунин доир ба стратегияи давлатии муқоимат бо коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 маълумот доданд. Қайд гардид, ки аз рӯзҳои аввали ба даст овардани истиқлоли давлатӣ масъалаи муқоимат бо коррупсия дар меҳвари сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. Дар асоси дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати муқоимат ба коррупсия мунтазам чораҳои мақсаднокро роҳандозӣ намуда барои ба вуҷуд овардани фазои зидди коррупсионӣ пайваста заминаҳои ташкиливу ҳуқуқиро амалӣ намуда истоданд. Дар рафти мулоқоти мазкур аз ҷониби масъулин ҳамчунин доир ба пешгирии ҳолатҳои коррупсионӣ, саҳми кормандони касбу кори гуногун ва аҳолӣ дар ин самт, паст намудани шиддати коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои инкишофи арзишҳои демократӣ ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум ва оқибатҳои даст задан ба ин гуна амалҳои номатлуб маълумот дода шуд. Дар идома ба кормандони шабакаҳои кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ҷониби кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд доир ба масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, пешгирии шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои мамнӯъ ба терроризму экстремизм, истифодаи самараноки сомонаҳои иҷтимоӣ, ҳуқуқу озодиҳои инсон, риояи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба танзими анъана ва ҷашну маросимҳо, тарбияи насли наврасу ҷавон дар рӯҳия ватандӯстӣ, ҳамкории волидайн бо муассисаҳои таълимӣ бо мақсади пешгирии қонунвайронкуниҳо аз ҷониби наврасону ҷавонон ва баланд бардоштани сатҳи саводнокии онҳо маълумот дода шуд. Дар анҷоми чорабинии мазкур иштирокдорон ба масъулин саволҳо доир ба мавзӯи матраҳ гардида дода ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. Қудратло Раҳматуллоев, Далер Алишерзода, Ахбор.